тоҷикистони соҳиб истиқлол. Амрӯза бо 5 забон барномаҳои тоҷикистон сарзамини ташаббусҳои корзори нангу номуси пешрафту тараққиёт ва фатҳу миллати нусратҳои тоҷик миллати фарҳангӣ ҳимояи мардумон ва суботи муҳимтарин имконот дар 4 фасли сол барои сайру иқтисодӣ, саноатию кишоварзӣ ва озмунҳои ҷумҳуриявӣ роҳнамои ҷомеа хонаи умеди тоҷикони дунё тоҷикистони озоду соҳибихтиёр. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бидандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. дар студия бо шумо саид мукаррам шарифзода ва мадина назарзода. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати гузаришҳо. омӯзиши таҷрибаи сулҳофарии тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ. омӯзиши маҳсулнокӣ ва бартариҳои гӯсфанди ҳисорӣ дар симпозиуми байналмилалии душанбе. шароиту имкониятҳои сайёҳии тоҷикистон таваҷҷӯҳи ҷаҳонгардонро ҷалб кардааст. таҷрибаи пешқадам дар боғдорӣ, мутахассисон ва се намудани боғҳои интенсивиро тавсия медиҳанд. идомаи созандагиҳо ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар кишвар. ба ҳар як оила шоҳномаи безаволи ҳаким абулқосим фирдавсӣ дастрас мегардад. ташаббуси навбатӣ 10-солаи таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда заминаи таррезии консепсияи мушаххаси рушди босубод ва дурахшони ҷомеаи башарист ки муаллифи он президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. яъне ин ба он маъност ки талошу корнамоиҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон на танҳо барои хушбахтии мардуми тоҷикистон балки ба саодати аҳли башар равона шудааст. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкорони мо. таҷрибаи талхи баъзе давлатҳои ҷаҳон имрӯз барои кишварҳои осоишта намунаи ибрат ва омӯзиш аст. низоъҳои дохилӣ ва минтақавию байналмилалӣ ки аз ҷумраи мушкилоти асосии мардуми сайёра монеаи пешрафти соҳаҳои муҳим ва робитаи устувори давлатҳо шудааст, ҳалли саривақтиро ба роҳи осоишта тақозо мекунад. дар низоми нави муносибатҳои байналмилалӣ пешбурди сиёсати аҳлонаву босамар афзалияти бештар дошта ба нафъи тамоми давлатҳои ҷаҳон мебошад. иқдоми навбатии ҷониби тоҷикистон 10-солаи таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда ки аз тинати поку иқдомҳои беназири президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маншаъ гирифтааст, яке аз роҳҳои асосии бартараф намудани низоъ ва нооромиҳо дар давлатҳои ҷангзада мебошад. 10-солаи таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда. албатта ин суханҳо аз замири пешвои муаззаи миллат сарчашма гирифтааст, зеро сулҳ офаридан амнияти кишварро бо оромиву суботи кишварро дар вуҷуди пешвои муаззаи миллат таи 34 сол ҳаст ки мо эҳсос мекунем. зиндагии осуда, зиндагии ором дар кишвари сарчашма мегирад ки дар он сулҳу амният побарҷо бошад. мактаби давлатдории пешвои муаззаи миллати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳатто эътироф мекунанд, медонанд. таҷрибаи сулҳи тоҷикон дар миқёси олам ба намунаи волои пайравӣ табдил ёфтааст. ҳамин аст ки дар бузургтарин марказҳои омӯзиши ҷаҳон ва олимону коршиносон омӯзонда мешавад. бесубуту оромӣ ва пойдории он мардуми сайёра наметавонанд ба ҳадафҳои рушди устувор ва рӯзгори осоишта ноил бигарданд. дар шароити имрӯзаи ҷумҳурии тоҷикистон бо дар назардошти таъмини сулҳу субот, амнияти сартосарӣ, пешрафти ҳамаи соҳаҳои давлатдории миллӣ таъмин гардида истода. дар шароити ниҳоят ҳасоси тағйирёбии авзои сиёсии ҷомеаи ҷаҳонӣ ва дигар омилҳои таъсиррасон ба иқтисодиёти миллӣ, канда шудани робитаҳои тиҷоратӣ барои ҳар яки мо зарур аст ки
аз захираву имкониятҳо самаранок истифода бурда барои баланд бардоштани савияи дониши шаҳрвандон, беҳтар гардонидани шароити зиндагии аҳволӣ ва рушду пешрафти соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ аз захирави имкониятҳо самаранок истифода намоед. ба ибрози коршиносон дар баробари таваҷҷӯҳи махсус ба масоили обу иқлим ва дар ин самт пешниҳод намудани якчанд иқдому ташаббус президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаи таъмини сулҳу амният дар ҷаҳон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд ва кишварҳои ҷаҳонро барои расидан ба сулҳу оромӣ ва иқдоми созандаву муҳим даъват мекунад. Сулҳу амният гаронарзиштарин сармояи инсон ва кафили зиндагии шоиста ба шумор рафта, таъмин ва пойдории он аз талошу иқдом ва кӯшишҳои дастаҷамъонаи аҳли башар вобаста аст. Қамариддин Ҳусейнзода, мақсади мақсад барои барномаи ахбор. айни замон дар ҷумҳурӣ зиёда аз 3 миллион гӯсфанди зоти ҳисорӣ мавҷуд аст. имрӯз бо иштироки олимони дохилӣ ва хориҷӣ бо мақсади мубодилаи таҷриба дар самти корҳои селексионӣ тавассути истифодабарии зоти гӯсфанди ҳисорӣ, такмилдиҳии сифатҳои ирсиву маҳсулнокии зотҳои гӯсфандони сергӯшту равған ки асосан дар ҳудуди ҷумҳуриёи Тоҷикистон ва Осиёи Миёна парваришу афзоиш дода мешаванд, симпозиум баргузор гардид. Аҳлиддини Шаҳобиддин ва Фарҳод Холматов дар ин хусус гузориш медиҳанд. табодули афкору таҷрибаи пешқадам ва пешниҳоди роҳҳои ҳамгироии иртибот байни илму истеҳсолот барои афзоиш додани истеҳсоли маҳсулоти чорводорӣ мусоидат менамояд. беҳтар намудани сифати зот, такмил додани сифату маҳсулнокӣ, технологияи парвариш ва афзоишдиҳии гӯсфанди ҳисорӣ, инчунин таҳия ва ҷорӣ намудани усулҳои муосири селексия аз мавзуоти муҳиме буданд ки имрӯз дар симпозиуми байналмилалии илмию амалӣ олимону мутахассисони соҳаи гӯсфандпарварии ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи Русия, ҷумҳурии Узбекистон, ҷумҳурии Қазоқистон, ҷумҳурии Қирғизистон, Украина, Молдова ва ҷумҳурии мардуми Чин мавриди таҳлил ва баррасӣ қарор гирифтанд. Гисарская порода, которая была создана народной селекцией, является одним из ведущих пород в мире по производству мяса. Она является уникальной породой. Эта порода не только территории бывшего Советского Союза, но и в Азии, и в Европе. Она является одним из ведущих пород в мире. Мақсад аз баргузор намудани симпозиум таҳлил ва инъикоси маводҳо оид ба ҳолати имрӯзаи зоти гӯсфанди ҳисорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва кишварҳои хориҷи дуру наздик, дастоварду натиҷаҳои илмию амалӣ ва таҷрибаҳои пешқадам дар самти беҳтар намудани сифатҳои ирсию маҳсулнокӣ, истифодаи оқилона ва се намудани минтақаи парвариши ин зоти гӯсфандон ва рушди устувори соҳа мебошад. дар ин симпозиум сухан дар бораи парвариш, дар бораи таърихи офаридани гӯсфанд сухан рафт ва ҳама меҳмонон ҳам таъкид карданд ки ин гӯсфанд ба мардуми тоҷик тааллуқ дорад ва офариниши ин гӯсфанд ба халқи тоҷик ва мардуми хоб тоҷик алоқамандӣ дорад ва миннатдорӣ баён намуданд ки мо тавонистем дар тӯли солҳои зиёд ин зоти нодирро муҳофизат кунем, ҳифз кунем, саршумори инро зиёд кунем ва имрӯз дигар ҷумҳуриҳо аз ин гӯсфанди зоти ҳисорӣ истифода мебаранд. айни замон дар ҷумҳурӣ зиёда аз 7,4 миллион гӯсфанду буз парвариш карда мешавад ки аз ин 3 миллион сарро гӯсфандони зоти ҳисорӣ ташкил медиҳад. вазни зиндаи барачаҳои навзод 55-75 килограмм, хушхорҳои наслдеҳ 135-145 килограмм, дар беҳтаринҳо то 175 килограмм. баъзан вазни зиндаи саршумори алоҳидаи хушхорҳо ба бештар аз 200 килограмм мерасад. олимони дохиливу хориҷӣ дар маърузаҳои худ қайд намуданд ки хусусияти фарқкунандаи гӯсфанди ҳисорӣ аз дигар зотҳои думбадор ин шакли хоси сохти бадан, ҷуссаи бузург, думбаи калон, қобилияти зудрасӣ, фарбеҳшавию зудвазн гирифтан дар шароити парваришии чарогоҳӣ ва тобоварӣ ба шароити нигаҳдорӣ дар чарогоҳҳои кӯҳӣ мебошад. Это единственная порода в мире, в котором нет себе равных. Поэтому, мне кажется, гисарская порода является одним из ведущих мясосальных пород овец в мировом сообществе. Мне кажется, вопросы, которые касаются сегодня, они это наиболее важные и приняты соответствующие хорошие решения. Боз як бор дигар мо ба ҷаҳониён зоти гӯсфанди ҳисорӣ мо маърифӣ мекунем ки яъне гӯсфанди зоти ҳисорӣ
بهترین از گوسفندهای ذات دنیا است و محصول نوکی محصولات ایستی خیلی خیلی بلند دارد و در تمام دولت‌های همسایه و در داخل جمهوری با استفاده از این ذات گوسفند حصاری تیپ و ذات‌های نو آفریده شده‌اند. مسئله اساسی سیمپوزیوم امروزه مبادله تجربه در سمت کارهای سلکسیونی توسط استفاده بری ذات گوسفند حصاری، تکمیل‌دهی صفت‌های ارثی و محصول نوکی ذات‌های سرگوشت و روغن که در حدود جمهوری‌های آسیای میانه، قزاقستان، فدراسیای روسیه و دیگر دولت‌ها افزایش پرورش داده می‌شود میباشد. یادآور می‌شویم که 7-8 ایولی سال 2025 در شهر ریم جمهوری ایتالیا جلسه گروه علمی و مشورتی سازمان اوزوقا و کشاورزی سازمان ملل متحد برگزار گردید. در این جلسه گوسفند ذاتی حصاری رسما به فهرست نظام میراث کشاورزی دارای اهمیت جهانی وارد کرده شد. در شهر دوشنبه 37مین جلسه شورای بین‌الدولتی سران حالت‌های فوق‌العاده اعضای اتحاد دولت‌های مستقل اوید به حالت‌های فوق‌العاده طبیعی و تکنوگنی با مقصد تقویت بخشیدن به همکاری‌های دوجانبه و بسیار جانبه برگزار شد. شرح همکاران ما در این خصوص. 37مین جلسه شورای بین‌الدولتی سران حالت‌های فوق‌العاده اعضای اتحاد دولت‌های مستقل اوید به حالت‌های فوق‌العاده طبیعی و تکنوگنی با مقصد تقویت بخشیدن به همکاری‌های دوجانبه و بسیار جانبه در شهر دوشنبه برگزار شد. در کار جلسه هیئت‌های راهبری وزارت و کمیته‌های دخلدار در سمت حالت‌های فوق‌العاده از جمهوری‌های آذربایجان، ارمنستان، بلاروس، قزاقستان، قرغیزستان، فدراسیای روسیه، تاجیکستان و ازبکستان اشتراک کردند. این سال رئیست اتحاد دولت‌های مستقل به جمهوری تاجیکستان گذشته است و در این جاده این چاره‌بینی هم یک اقدامی از این چاره‌بینی عمومی در این سمت میباشد. همزمان با دستگیری به واسطه حکومت جمهوری تاجیکستان کمیته کوشش‌ها به خرج داده ایستاده است که یک اینفراساختورهای نو از قبیل مرکز کینولوژی، مرکز تیار نمودن غواصان، مرکز قبول گریزندگان در حدود تاجیکستان ساخته شوند و این همه امکان می‌دهد که کمیته باز هم پیشروی ها به دست آورد. ضمن جلسه مسئله های مهم پیشگیری و برطرفسازی حالت های فوق‌العاده و هماهنگسازی نقشه های آگاهسازی بین دولتی مورد بررسی قرار گرفتند و در این خصوص اندیشه های سودمند بیان شدند. اشتراکداران جلسه عرض داشتند که برای رشد همکاری های دوجانبه و بسیار جانبه در ساحه پیشگیری و برطرفسازی عاقبت های حالت های فوق‌العاده آماده بوده و این مسئله های مبرم اهمیت خاص می‌دهند. برگزاری جلسه در شهر دوشنبه قدم نوبتی در راه تحکیم بخشیدن همکاری‌های سودبخش میان کشورهای اتحاد دولت‌های مستقل میباشد. در شهر دوشنبه جلسه 37 شورای بین حکومتی اوید به مسائل کمپلکسی اگروصنعتی اتحاد دولت‌های مستقل برگزار گردید. گزارش همکاران ما در این خصوص. در جلسه 37 شورای بین حکومتی اوید به مسائل کمپلکسی اگروصنعتی اتحاد دولت‌های مستقل نمایندگان از جمهوری تاجیکستان، ارمنستان، بلاروس، قزاقستان، قرغیزستان، فدراسیای روسیه و ازبکستان اشتراک نمودند. طور گفته شد هدف جلسه مذکور تحکیم همکاری بین کشورهای اشتراکچی در ساحه کشاورزی، تامین امنیت آذوقه‌باری و مساعدت به رشد استوار مجموعه اگروصنعتی در منطقه اتحاد دولت‌های مستقل میباشد. اشتراکچیان لایحه تحریر نوی سازشنامه را درباره مناسبت‌های بین دولتی اوید به مسائل کمپلکسی اگروصنعتی که از 29 مارس سال 1993 عمل می‌نماید بررسی کردند. همچنین به تهیه برنامه همکاری در ساحه امنیت آذوقه‌باری که به تحکیم خود تامین کنی منطقوی و کاهش دادن وابستگی از عامل‌های بیرونه روانه شده است دقت مخصوص داده شد. تطبیق مجموعه چاره‌ها اوید به پیشگیری رشد حشرات ضرررسان ملخ تا سال 2026 بررسی کرده شد و این عمل برای حفظ حاصل و تامین ثبات کشاورزی مهم ارزیابی گردید. در جلسه اوید به تمایل‌های معاصر گوسفندپروری اینچنین تشبث اوید به دادن مقام تشکیلات بازوی اتحاد دولت‌های مستقل به اکادمیای کشاورزی بلاروس اوید به تیار کردن متخصصان در ساحه پرورش ماهی و دیگر
نمودهای ارگانیسم آبی در شرایط صنعی گزارش‌ها پیشنهاد کرده شد. در کار جلسه اهمیت تلاش‌های مشترک برای حل مسئله‌های مبرم ساحه اگراری تاکید گردیده گفته شد که این عامل بر رشد همکاری‌های متقابلا سودمند و تحکیم رابطه‌های بین کشورهای اشتراکچی اتحاد دولت‌های مستقل مساعدت نموده ایستاده است. جلسه نوبتی شورای بین حکومتی اوید به مسئله‌های کمپلکس اگرصنعتی اتحاد دولت‌های مستقل سال 2026 در جمهوری ازبکستان برگزار می‌گردد. در شهر دوشنبه جلسه 18 کمیسیای بین حکومتی تاجیکستان و بلاروس اوید به همکاری تجارتی و اقتصادی دایر گردید که در آن اشتراکچیان از نمایش صنعتی و کشاورزی هر دو کشور دیدن نمودند. همکاران ما گزارش می‌دهند. در شهر دوشنبه جلسه 18 کمیسیای بین حکومتی تاجیکستان و بلاروس اوید به همکاری تجارتی و اقتصادی دایر گردید. مسئولین وزارت کشاورزی جمهوری تاجیکستان ابراز نمودند که برگزاری کمیسیای بین حکومتی تاجیکستان و بلاروس برای رشد مناسبت‌های تجارتی و اقتصادی دولت‌ها و دیگر سمت‌ها زمینه مساعد فراهم می‌آورد. در جلسه مسائل همکاری دو جانبه در ساحه‌های کشاورزی، آذوقه‌واری برای کمپلکس اگروصنعتی، کوآپراتسیای صنعتی و دیگر سمت‌ها مورد بررسی قرار گرفت. وزیر کشاورزی و آذوقه‌واری جمهوری بلاروس ابراز داشتند که برگزاری این کمیسیا همکاری تجارتی، اقتصادی، سرمایه‌گذاری، کشاورزی، کوآپراتسیای صنعتی، صنعت سبک و داروسازی بیشتر می‌گردد. در جریان جلسه به همکاری در ساحه‌های معارف، علم و بین منطقوی توجه ظاهر گردید. همچنین امروز پروتکل جلسه 18 کمیسیای بین حکومتی تاجیکستان و بلاروس به امضا رسانیده شد. در جلسه مسائل آماده‌سازی کادرها برای کمپلکس اگروصنعتی، کوآپراتسیای صنعتی و دیگر سمت‌ها مورد بررسی قرار داده شد. امروز در شهر دوشنبه بخشیده به روز جهانی سیاحی دومین نمایشگاه بین‌المللی سیاحی دوشنبه 2025 برگزار گردید. تفصیلات بیشتر در گزارش جهانگیر سفرعلیزاده. соли дуюм аст ки тоҷикистони соҳиби истиқлол мезбони дуюмин намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии душанбе 2025 мегардад ки он аз 18 то 20 сентябри соли ҷорӣ идома меёбад. ин намоишгоҳи байналмилалӣ бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ доир гардида дар он зиёда аз 200 субъекти хизматрасонии соҳаи сайёҳӣ иштирок ва имкониятҳои сайёҳии кишварҳои худро муаррифӣ менамоянд. намоишгоҳ бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва дастгирии кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби ширкати сайёҳии Somon Travel ва дигар шарикони рушд ташкил карда шуд. зимни ифтитоҳи намоишгоҳ иброз гардид ки чунин намоишгоҳҳо ба рушди устувори соҳаи сайёҳӣ, муаррифии иқтидори бои табиӣ, фарҳангӣ ва таърихии кишвар ва таҳкими ҳамкории байналмилалӣ мусоидат менамоянд. тоҷикистон давлати дорои табиату кӯҳҳои нотакрор, пиряхҳои бузург, дарёҳои бешумор, обҳои маданӣ, шифобахшу ширин, фарҳанги бостонию асил буда пайваста таваҷҷӯҳи мардуми ҷаҳонро ҷалб менамояд. хусусан шаҳри душанбе пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон дорои захираҳои бои сайёҳӣ буда барои рушди соҳа инфраструктураи мукаммали он беш аз пеш хизмат мерасонад. ҳамин аст ки аз шумораи умумии 761391 сайёҳе ки дар нимсолаи аввали соли 2025 тавассути ҳама гузаргоҳҳои сарҳадӣ ба кишвар ворид шуданд, тақрибан 60% ё 456835 нафари онҳо ба шаҳри душанбе омада аз хизматрасонии сайёҳии он истифода бурданд. роҳбарияти кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, вазири сайёҳии Черногория ва раиси комиссияи сайёҳии созмони милали муттаҳид оид ба Аврупо низ аҳамияти баргузории чунин намоишгоҳи муҳташамро ба рушди соҳаи сайёҳӣ таъкид карданд. дар намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии душанбе 2025 зиёда аз 200 ширкат аз ҷумла 65 ширкати хориҷӣ иштирок доранд. намоишгоҳ имконияти сайёҳӣ ва инфраструктураи кишварро муаррифӣ намуда ҷалби сайёҳон ва сармояи хориҷиро афзоиш медиҳад. чунин намоишҳо ҳамкории байналмилалиро тақвият дода барои рушди сайёҳии дохилӣ ва байналмилалӣ заминаи мусоид фароҳам меоранд. пас аз ифтитоҳи намоишгоҳ меҳмонон бо имконияту зарфият ва молу хизматрасонии ширкатҳои иштирокчӣ шинос шуданд. عرض سلام دارم خدمت همه مردم خوب برادر در کشور تاجیکستان. من مسلم صفایی هستم از جمهوری اسلامی ایران، پایتخت ایران تهران. در نمایشگاه گردشگری دوشنبه تاجیکستان اومدیم
و در حوزه گردشگری و احداث کوچه‌های گردشگری و جذب توریست فعالیت میکنیم. اولا که به شما مردم تاجیکستان خیلی تبریک میگم به خاطر شهر زیباتون، به خاطر فرهنگ غنیتون و از اونجایی که با هم برادریم و برابر، سنت هامون یکیه، گویش هامون یکیه و این باعث میشه که دلامون نزدیکتر بشه به هم. ما برای اولین بار هستش که در این نمایشگاه شرکت میکنیم. از مردم خوب تاجیکستان هم بسیار بسیار ممنونم. Адолат Дасанова, начальник отдела туризма авиакомпании Uzbekistan Airways. Я сама впервые в Душанбе. Очень красивый зеленый город. Видно, что Душанбе развивается, туристический поток увеличивается. Также мы наблюдаем динамику, так как мы участвуем в разных странах на туристических выставках. Таджикистан также активно принимает свое участие в международных выставках для привлечения туристического потока. Также мы надеемся, что наш туристический обмен между двумя странами из года в год будет только увеличиваться. ҳадафи намоишгоҳ рушди соҳаи сайёҳӣ, ташкили бозори сайёҳии минтақа дар шаҳри Душанбе, муаррифии иқтидори бои табиӣ, сайёҳию фарҳангӣ ва табобатию солимгардонии кишвар, омӯзиши таҷрибаи пешқадам, ҷалби сармоягузории мустақими хориҷӣ, татбиқи лоиҳаи сайёҳӣ, таҳкими ҳамкории соҳавӣ ва бародаршаҳрӣ, рушди шарикӣ бо субъектҳои хизматрасонии сайёҳӣ ва дар ин замина таҳияи стратегияҳои муштараки сайёҳӣ ба шумор меравад. миннатдории худро ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мерасонем. барои ташкил намудани чунин намоишгоҳҳо, бо ташкил намудани чунин намоишгоҳҳо мо метавонем сатҳи хизматрасонии меҳмонхонаи худро ба сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ муаррифӣ намоем. این نمایشگاه در سطح بلند تشکیل گردیده است که برای ما خیلی جالب و پسند آمد. باور دارم که این نمایشگاه برای همگان خاطرمان خواهد بود و در تقویت همکاری‌های من بعد در سمت سیاحی میان کشورهای اشتراکچی این چهاربینی زمینه مساعد فراهم می‌آورد. تصمیم گرفته شد که نمایشگاه بین‌المللی سیاحی دوشنبه در دوره تجلیل روز عمومی جهانی سیاحی همساله در پایتخت کشور برگزار کرده می شود. امروز در شهر دوشنبه کتابی تازه‌نشر تحت عنوان رستم امامعلی دستپرور مکتب دولتداری پیشوای ملت رونمایی گردید که در آن عالمان و ادیبان و محققان کشور اشتراک نمودند. همکاران ما گزارش می‌دهند. رستم امامعلی دستپرور مکتب دولتداری پیشوای ملت این عنوان کتاب است که به تازگی از نشر برآمد و در اکادمیای ملی علم‌های تاجیکستان با اشتراک معاونان رئیس شهر دوشنبه، رهبریت اکادمیای ملی علم‌ها، یک قطار خادمان دولتی، عالمان و ادیبان و دیگر محققان از سراسر کشور رونمایی گردید. مرتب کتاب رستم امامعلی دستپرور مکتب دولتداری پیشوای ملت، خادم دولتی، تاریخ‌شناس برجسته و عضو فخری اکادمیای ملی علم‌های تاجیکستان میرزا امین میرسیدزاده بوده با صفت بلند روی چاپ آمده است. در مقابل کتاب مذکور عکس رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی جای داده شده. فراگیر مقاله‌های پرمحتوای 18 خادم دولتی، عالمان و سیاستمداران و دیگر چهره‌های معروف کشور میباشد. هر یک مقاله در اساس سند و دلیل تالیف گردیده است و جریان مهنت و کوشش‌های سازنده و بنیادکارانه رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی را انعکاس می‌نماید. کتاب از 280 صفحه عبارت بوده، نگاشته‌های آن با 3 زبان تاجیکی، روسی و انگلیسی تالیف شدند. طور درونمایی کتاب مورد نظر تاکید کرده شد. با 3 زبان نشر شدن کتاب رستم امامعلی دستپرور مکتب دولتداری پیشوای ملت برای در سطح بین‌المللی معرفی نمودن دستاوردهای نزدیک به 10 سال آخر مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه تحت راهبری محترم رستم امامعلی و جلب بیشتر سیاحان داخلی و خارجی به پایتخت کشور مساعدت می‌نماید. کتاب رستم امامعلی دستپرور مکتب دولتداری پیشوای ملت خدمت‌های ماندگار شهردار جوان محترم رستم امامعلی را همچون دستپرور و ادامه بخش مکتب دولتداری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان معرفی‌گر می‌باشد. یکی از شناخته ترین و معروف ترین چهره جوانان دستپرور این مکتب بزرگ پیشوای معظم ملت بیشک این رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان شهردار دوشنبه محترم رستم امامعلی می باشد و رستم امامعلی به واسطه
дастпарвари ҳамин мактаб ва бевосита аз ғояҳову андешаҳову коргузориҳои ҳамин мактаб тарбия ёфтааст ва ҳанӯз аз 19 солагӣ аъзои ҳизби халқи демократии тоҷикистон буд ва мунтазам зина ба зина дар кадом вазифаҳои масъуле ки баъзе вазифаҳое буданд ки хеле заҳматталаб ва бори вазнин доштанд дар куҷое кор накардан принсипҳо унсурҳо ва талаботҳои ҳамин мактаби давлатдориро риоя карда бо сари баланд барои пешрафт ҳамун соҳа ва пешрафти ҷумҳурӣ ва шаҳр нақшу гузоштанд ва ин китоб ки имрӯз дар академияи миллии илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон рӯнамоӣ гардид маҳз ба ҳамин фаъолият ва ба коргузорӣ ва корбарӣ ва натиҷаҳои заҳмати раиси муҳтарами шаҳр рустами имомалӣ бахшида шудааст. воқеан мактаби давлатдории пешвои миллат ба ҳайси бузургтарин мактаби сиёсӣ дар арсаи байналмилалӣ эътироф шуда ин мактаб ба таҳкими сулҳу субот рушди тамоми инфрасохтори кишвар замина гузошта ҷумҳурии тоҷикистонро дар як муддати кӯтоҳ дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун як ҷумҳурии сабзу хӯрам бо суръат рушдкунанда ва муҳимтар аз ҳама ба як кишвари ташаббускор дар арсаи байналмилалӣ табдил дод. муҳтарам рустами эмомалӣ шаҳрдори ҷавони кишварро метавон бешак аз зумраи беҳтарин дастпарварони асили ин мактаби сиёсии пешвои муаззами миллат ном бурд ки тӯли фаъолияти хеш шаҳри душанберо ба беҳтарин маркази маъмурии кишвар давоми фаъолияти хеш ба ҳайси раиси федератсияи футболи тоҷикистон нишон додани ташаббуси байналмилалӣ дар соҳаи мазкур ва ба ҳайси раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон палатаи болоии парлумони кишвар маҷлиси миллиро ба яке аз ниҳодҳои асосии ташаббускор дар низоми қонунгузории кишвар табдил дод. дар ҳамоиш гуфта шуд ки китоби тозанашри рустами эмомалӣ дастпарвари мактаби давлатдории пешвои миллат дабистони муқаддасест ки ҷавонони имрӯзу фардо аз он сабақи зиндагӣ дарси хештаншиносиву ватандорӣ ва созандагиву бунёдкориро меомӯзонанд. таъкид карда шуд ки бигузор чунин иқдоми шоиста бо мақсади муаррифии дастовардҳои наҷиби пойтахти азизамон шаҳри душанбе тавассути таҳияи чунин китобҳо идомаи бештар ёбад то ин ки шоҳкориҳо ва хидматҳои мондагори шаҳрдори кишвар муҳтарам рустами эмомалӣ намунаи ибрати ҷавонони кишвар бошад. аз ҷониби фонди хайриявии лона дар муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносӣ аввалин хосписи кӯдаконаи тасалло ифтитоҳ шуд ки барои бемориҳои паллиативӣ ва фароҳам овардани муҳити ором барои онҳо ва оилаҳояшон равона гардидааст. шарҳи бештар дар гузориши навбатӣ. дар ҷумҳурӣ нахустин хосписи кӯдакона бо номи тасалло ба фаъолият оғоз намуд. ин иқдом бо дастгирии фонди хайриявии лона амалӣ гардида ҳадафи асосии он фароҳам овардани шароити мусоид барои кӯдакони мубталои бемориҳои паллиативӣ ва оилаҳои онҳо мебошад. маросими ифтитоҳӣ бо иштироки роҳбарияти вазорати тандурустӣ, табибон ва фаъолони фонди хайриявӣ доир гардид. дар суханрониҳои худ масъулин таъкид доштанд ки интихоби номи тасалло рамзӣ буда маънои оромишу сабукӣ ва дастгирии рӯҳиро дар бар мегирад. иброз гардид ки марказ метавонад ба волидайн ва кӯдакон умеду рӯҳбаландӣ бахшида дар лаҳзаҳои душвор ёварӣ боэътимод гардад. мақсад аз таъсиси хосписро масъулин на танҳо табобати тиббӣ балки муҳайё сохтани муҳити гарму самимӣ, дастгирии равонӣ ва иҷтимоии кӯдакон маънӣ дод карданд. хосписи кӯдакона бо таҷҳизоти зарурии муосир таъмин буда ба кӯдакон ва хонаводаҳои онҳо имконияти гирифтани ёрии тиббӣ ва рӯҳиву равонӣ фароҳам меорад. хосписи тасалло низоми кӯмакҳои паллиативиро барои кӯдакон дар тоҷикистон таҳким бахшида ин ҷо на танҳо макони табобат балки фазои ғамхорӣ, гармӣ ва пуштибонӣ барои оилаҳо мебошад. меҳмонон ва иштирокчиён ифтитоҳи хосписро як қадами муҳим дар рушди соҳаи тандурустӣ ва иҷтимоии кишвар арзёбӣ намуда изҳори умедворӣ карданд ки чунин ташаббусҳо дар оянда низ густариш меёбанд. кушодани маркази аввалини ёрии паллиативӣ, яъне ки маркази тасалло барои кӯдакони гирифтори бемории саратон кушода мешавад ки ин бо дастгирии фонди хайриявии лона кушода мешавад ки
ба кӯдаконе ки барои ёрии паллиативӣ ниёз доранд ин шуъба марказ ёрии худашонро мерасонанд. Ёрии паллиативӣ ин беҳтар кардани сифати ҳаёти беморон мебошад ки барои кӯдакони гирифтори бемории саратон бениҳоят зарур мебошад. Бинобар ин миннатдории аҳли коллективи шуъбаи саратоншиносии кӯдакона ва коллективи маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносиро ба фонди хайриявии лона мерасонем. хосписи тасалло на танҳо муассисаи тиббӣ, балки макони самимияту меҳрубонӣ хоҳад буд ки ҳар кӯдак ва хонаводаи ӯ эҳсоси ғамхорӣ ва пуштибонӣ хоҳанд кард. чунин иқдомҳои фонди хайриявии лона дар пайравӣ аз ғамхориҳои роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, хоса президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба ин қишри ҷомеа, махсусан кӯдакони бемор амалӣ шуда, ҳам кӯдакону табибон ва ҳам пайвандони онҳоро рӯҳбаланд месозад. боғдорони ноҳияи Файзобод майдони боғҳои интенсивиро васеътар менамоянд, зеро ба андешаи коршиносон маҳсулнокии боғҳои интенсивӣ нисбати боғҳои анъанавӣ хеле зиёд аст. бо васеъ шудани майдони боғот ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот низ дар ин раванд ро ба болоравӣ дорад. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши Гулчеҳраи Саттор. шароити табиӣ имкон медиҳад ки боғдорони ноҳияи Файзобод аз бунёди боғҳои анъанавию муосир ҳосили фаровон ба даст оранд. ба қавли боғдорон имсол ҳосили себ хубтар асту хоҷагидорон метавонанд бозорҳои дохилиро бо меваҳои шаҳдбори ин диёри файзбор таъмин намоянд. кишоварзон шукргузорӣ мекунанд ки соҳибистиқлолию соҳибдавлатӣ барои онҳо замина фароҳам овард ки дар истеҳсол ва фурӯши маҳсулот озодии комил дошта бошанд. даврони соҳибистиқлолӣ ба кишоварзи тоҷик имкон дод ки майдони боғҳои муосирро васеътар ва аз ҳисоби баландбардоштани маҳсулнокӣ сабади истеъмолиро таъмин ва содироти меваҳои шаҳдбори ватаниро афзунтар гардонанд. хоҷагидорон ба хотири гирифтани манфиати бештари иқтисодӣ солҳои охир ба бунёди боғҳои суперинтенсивию интенсивӣ шурӯъ карда бовар доранд ки бо маслиҳати олимону мутахассисони соҳа ва риояи тамоми агротехникаи парвариш метавонанд дар фаровонии меваҳои аз лиҳози экологӣ хеле тозаи ватанӣ ки аз ҳисоби чашмаҳои кӯҳӣ об мехӯранд муваффақ гарданд. майдони боғҳои ҳосилдиҳанда дар ноҳияи Файзобод зиёда аз 6000 гектар ва майдони тогзор бошад 4000 гектарро ташкил медиҳад ки боғдорон барои баланд бардоштани ҳосилнокии боғҳо аз тамоми агротехникаи парвариш самаранок истифода мебаранд. баҳри баланд бардоштани нишондодҳои истеҳсолӣ ва гирифтани фоидаи соф барои боғдорон тамоми шароит муҳайё гардидаасту бо шукргузорӣ аз ватани орому соҳибихтиёр хоҷагидорони соҳибтаҷриба аз самари меҳнат рӯзгори ободу пурбаракат ва осоишта доранд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти чашмасор 1350 гектар боғ мебошад. имсол деҳқонои мо хеле хуб меҳнат карданд, байни қатораҳои боғ самаранок истифода бурданд, заминро гулкарам ва картошка кориданд. аз ҳосили картошка 30-35 сентинер ҳосил ба даст оварданд, аз гулкарам 45 то 50 сентинера ҳосил ба даст оварданд. байни қатори боғҳои ҷавон кишт кардани сабзавоту полезӣ ва дигар навъи маҳсулот имкон медиҳад ки кишоварзон дар баробари меваҳои хушсифат ҳамчунин аз ҳисоби истеҳсоли дигар сабзавот низ фоида ба даст оранд. боғҳои ғарқи ҳосил бозгӯи он аст ки марҳила ба марҳила хоҷагидорон ба усулҳои муосир рӯ оварда аз ҳисоби сифатнокии баланди маҳсулот низ ба дастовардҳои назаррас ноил мегарданд ва меваҳои босифати ин сарзамини офтобӣ на танҳо дар дохил балки дар хориҷи мамлакат низ харидору талабгори зиёд пайдо мекунад. طبق معلومات آماری در جمهوری در میدان 174936 گکتار پخته کش گردیده است. متخصصان برای بی‌تلف و سریع وقت جمع‌آوری نمودن حاصل با استفاده از زهرداروها در پخته‌زاری که تا 60% حاصل شکفته است، برگریزانی را توصیه می‌دهند. حکمت الله نظرزاده و محمد سعید کمال
با استفاده از توصیه متخصصان گزارش می‌دهند. اگر در حالت 50-60% شکفتن کورک‌ها در پخته‌زار با استفاده از اصول کیمیایی برگ پخته افزاییده شود، آب و غذا نه به برگشانه بلکه به کورک‌های ناشکفته بیشتر دسترس گردیده روند کشاده‌شوی آنها را می‌تیزاند و در نتیجه پخته سری وقت جمع‌آوری و زمین به کشت آماده می‌گردد. با چنین اصول امکانیت‌های طبیعی استفاده گردیده پخته در صحرا بوده پیش از سردی‌ها بی‌تلف جمع‌آوری کرده می‌شود. рафти ҷамъоварии пахта дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳолати 15 сентябри соли 2025 дурнамо 390 000 тонна. ба ҳолати 15 сентябри соли 2025 ҷамъоварӣ шудааст 110 413 тонна. ҷамъоварӣ дар як рӯз 7526 тонна. ниҳоли пахтае ки мебинем ин дефолятсия гузаронда шудааст, яъне ки ҳангоми зиёда аз 50% шукуфтани пахта мо бояд ки дефолятсия гузарем ки ин барои кӯракҳои боқимонда, барои пухтарасидани кӯракҳои боқимонда ин фоида меорад. мана аз барги пахта маълум аст ки аллакай таъсир кардагӣ аст, баргҳои як қисма рехтагианд ва барои ояндаи ин албатта таъсир мерасонад. در دوره نشونمای زراعت پخته با مقدار کفایتی موجود بودن فراوانی گرمی، روشنی، نمناکی و دیگر عامل‌ها برای انکشاف شماره زیادی ضرررسان و کسلی‌ها شرایط مساعد پیدا می‌شود. بنابر همین از جمله دیگر چرابینی‌ها برای رشد منبعده زراعت پخته با مسئله محافظت آنها دقت مخصوص داده شود و گذراندن چنین تدبیر هم با نصف شدن حشرات ضرررسان و کسلی‌های پخته که مکان روزگذرانی آنها برگ شانه محسوب می‌یابد تأثیر منفی می‌رساند. مقصد اساسی استفاده دفلنت‌ها از آن عبارت است که هنگام پوشیدن این دفلنت‌ها با زمین پخته‌زار این با در نوبت اول با برگ تاثیر می‌رساند، یعنی در برگ این فتوسینتز پاس می‌شود، روند مبادله ماده‌های ارگانیکی در برگ قطع می‌گردد. هنگام ریختن برگ حرارت هوایی که آفتاب بر زمین تاثیر رسانده گرمی در زمین باقی می‌ماند که اینم به شکفتن کورک‌ها یاری می‌رساند. рафти ҷамъоварии пахта дар вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ба ҳолати 15 сентябри соли 2025 хатҳо 90 070 тонна, суғд 20 260 тонна, ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ 83 тонна. در دوره نشونمای زراعت پخته با مقدار کفایتی موجود بودن فراوانی گرمی، روشنی، نمناکی و دیگر عامل‌ها برای انکشاف شماره زیادی ضرررسان و کسلی‌ها شرایط مساعد پیدا می‌شود. بنابر همین از جمله دیگر چرابینی‌ها برای رشد منبعده زراعت پخته با مسئله محافظت آنها دقت مخصوص داده شود و گذراندن چنین تدبیر هم با نصف شدن حشرات ضرررسان و کسلی‌های پخته که مکان روزگذرانی آنها برگ شانه محسوب می‌یابد تأثیر منفی می‌رساند. دفلنت همچون اینسکتیسید و آکاریسید با حشرات‌ها با ضرررسان‌های هم مکنده و هم خوینده تاثیر می‌رساند و آنها رو هم خود حشرات رو و تخم آنها رو به نستی می‌رساند. و هنگام گذراندن دفلت یعنی که استفاده دفلنت‌ها وقتی برگ پخته ریخت قطاری جویک‌ها شماررس می‌شود که این هم برای رسیدن پخته که شکفتن کورک‌ها یعنی که یاری می‌رساند. باران‌های پی در پی صفت نخ پخته را پس نموده با میدان تخم پروری نیز بی تاثیر نمی‌ماند. در چنین حالت استفاده از دستور و توصیه‌های متخصصان و در عمل تطبیق نمودن آن از منفیت خالی نیست. кишоварзони ноҳияи масчо давоми чанд рӯзи охир бо ҷамъоварии бештар аз 8000 тонна пахта дурнамои истеҳсолиро 27% таъмин намуда бо чунин нишондиҳанда дар байни шаҳру ноҳияҳои пахтакори вилояти суғд пешгоманд. ҳосил фаровон ва хоҷагидорон ҳам азмашон ба он равона шудааст ки то охири мавсим пахтаи дар саҳро бударо пурра ва беталаф ҷамъоварӣ намоянд. гузориш дар ин хусус. бо истифода аз рӯзҳои офтобии фасли тирамоҳ дар хоҷагиҳои пахтакори ноҳияи масҷоҳ ҷамъоварии ҳосил бо маром идома дорад.
кишоварзони ноҳия аз 25 август то 15 сентябри соли равон бештар аз 7000 тонна пахта ҷамъоварӣ намуда барои таъмини дурнамои истеҳсолии иқтидору имконияти мавҷударо самаранок истифода мебаранд. дар ноҳия имсол дурнамои истеҳсоли пахта 27391 тонна муқаррар гардидааст. ҳосил фаровон ва хоҷагидорон ҳам азмашон ба он равона шудааст ки то охири мавсим пахтаи дар саҳробударо пурра ва беталаф ҷамъоварӣ намоянд. мавриди зикр аст ки кишоварзони ноҳияи мастчоҳ дар парвариш ва истеҳсоли пахта таҷрибаи ғанӣ дошта ҳамасола бо истифода аз иқтидору имконияти мавҷуда майдони кишти ин навъи зироати техникиро зиёд мекунанд. соли равон дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳия дар майдони 10281 гектар пахта кишту парвариш карда шуд. соли ҷорӣ дар ноҳия соли аввалам буд ки мо дар майдони 220 гектар кишти зери пилёнка гузарондем ва натиҷаи хуб дод ин таҷриба. алоҳида хоҷгоҳи деҳқоне ки бевоста кишти зери пилёнка гузарондагӣ буданд 40-45 сенер аз шиниши якум пахта ҷамъоварӣ карда истоданд ки ин барои дар оянда васеъ намудани ин тарзи усули кишт мусоидат мекунад. албатта мо соли оянд нақша дорем ки дар майдони беш аз 3000 гектар кишти зери пилёнкаро баромонем. аз ҷониби роҳбарони хоҷагиҳои кишоварзӣ баҳри саривақту беталаф ҷамъоварӣ кардани ҳосил ва иҷроиши уҳдадории истеҳсолии шароити зарурӣ фароҳам шудааст ва ҳавасмандгардонии муносиби чинакчиён дар мадди аввал қарор дорад. дар як рӯз барои ҷамъоварии ҳосили пахта бештар аз 12000 нафар ҷалб мешаванд. намояндагони ташкилоту идораҳо низ дар рӯзҳои истироҳатӣ барои ҷамъоварии пахта ба саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонӣ кӯмак мерасонанд. соли равон дар деҳоти мастчоҳ саҳмдорони хоҷагиҳои кишоварзӣ бо роҳандозии тадбирҳои иловагии коркарди агротехникии зироат ва кишти тухмиҳои хушсифати маҳалливу хориҷӣ ҳосилнокии пахтаро зиёд намуданд. аз 25 августи соли ҷорӣ ба чиниши пахта оғоз намудем. ҳамарӯза аз 2700 то 2800 нафар саҳмдорон аз ҳисоби қувваҳои худӣ ба ҷамъоварии пахта машғуланд ки ҳамарӯза аз 155 то 170 тонна пахта ҷамъоварӣ мекунанд. ба андози 1.8 то 2% нақша ҷамъоварӣ карда истодем. то имрӯз ҷоза аз 2250 тонна пахта ҷамъоварӣ мекунем ки 25% дурнаморо ташкил медиҳад. имрӯзҳо дар ноҳияи мастчоҳ 10 корхонаи коркарди пахта фаъолият дошта ҳосилро аз хоҷагидорон қабул мекунанд. дар ин корхонаҳо ки коркарди пахта бо истифода аз хатҳои технологии муосир сурат мегирад ҳамарӯза аз хоҷагидорон бештар аз 600 тонна пахта қабул карда мешавад. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Шариф Асад аз ҷумлаи калонтарин корхонаҳои коркарди пахта дар ноҳия ба ҳисоб меравад. таъкид кардан ба маврид аст ки дар ноҳияи мастчоҳ пахтакорӣ яке аз бахшҳои муҳими соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб рафта ҳамасола ба кишту парвариш ва коркарди он таваҷҷӯҳи махсус равона мешавад. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, ноҳияи мастчоҳ, ахбор. ободонӣ дар маҳал бо мақсади беҳтар гардонидани сатҳу сифати зиндагии мардум дар ноҳияи шаҳри Тӯзи вилояти Хатлон бо саҳми сокинон ва соҳибкорон роҳҳои маҳаллӣ мунфарш карда мешавад. гузориш дар ин хусус. бо ба даст овардани истиқлоли давлатӣ ва дар ҳамбастагӣ бо иқдомҳои наҷибу созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ дар тамоми гӯшаву канори тоҷикистони азизамон таҳаввулотҳои ҷадиди созандагӣ рӯи кор омада. баҳри тақвияти инфрасохтори маҳал дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи шаҳри Туз дар баробари дигар корҳои созандагӣ ҳамзамон иқдомҳои зиёди ободонӣ дар самти таъмиру азнавсозии роҳу пулҳои мошингузар бо маром идома дошта. дар ин кор саҳми аҳли ҷамоатчигӣ муҳим арзёбӣ мегардад. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия дар якҷоягӣ бо соҳибкорону сокинони маҳаллӣ бунёду азнавсозии роҳҳои маҳаллиро ба роҳ монда ҷиҳати равои ҳамагуна воситаҳои нақлиёт имконоти мусоид фароҳам меоранд. таҳрезии нақшаву чорабиниҳои ободонӣ ва дар амал татбиқ намудани он натиҷаи дилхоҳро барои сокинон фароҳам овард. дар ҳамин замина дар ҷамоати деҳоти пахтоободи ноҳияи шаҳри Туз бо истифода аз имконот ва тавассути ҳашари дастаҷамъонаи сокинон роҳи маҳаллии ҳудуди ҷамоат бо масоҳати 15 километр мунфарш гардид.
واقعا هم پایداری استقلال و آزادی، تحکیم صلح و آسایشتگی و تطبیق هدفهای سازنده امکان فراهم آورده ایستاده است که مرحله به مرحله ساکنان مملکت به زندگی شایسته نائل گردند. در دایره استقبال از جشن 35 سالگی استقلال دولتی در برابر بنیاد انشاءات گوناگون ساحه اقتصادی و اجتماعی و سودا و خدمترسانی سهم صاحبکاران و ساکنان محلی نیز نظررس ارزیابی می‌گردد. گفته می‌شود که بعد انجام تعمیر راه‌ها این اقدام در دیگر دهه‌های حدود جماعت نیز ادامه می‌یابد. زیرا صاحبکاران باننگ و آر این دیار مقصد دارند که با اجرای چنین اقدام‌های آبادانی جشن پرافتخار ملی 35مین سالگرد استقلالیت دولتی را در سطح بلند استقبال گیرند. محمد رجب عبدالله‌زاده، دولت فیض‌الله، ناحیه شهر توس، اخبار. беморхонаи марказии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ аз 13 шуъба ва 241 рахти бистарикунонӣ иборат буда бо тамоми дастгоҳҳои муосири ташхису табобат муҷаҳҳаз гардонида шудааст ки ин ба беҳтарсозии хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ мусоидат кардааст. гузориши самандар шоеб ва мусои нурмуҳаммад. ҳоло дар ин беморхона табибони соҳибтаҷриба бо истифода аз чунин имконоти фароҳам буда ба беморон хизматрасонии хуби тиббиро ба роҳ монда дар солимии ҷомеа ҳиссагузорӣ менамоянд. соҳибистиқлолии меҳан баробари дигар самтҳои хоҷагии халқ ба рушди соҳаи тандурустӣ заминаи воқеӣ гузошт, зеро дар ин даврон дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар иншооти соҳа бунёд ва сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба сокинон беҳтару хубтар гардид. дар беморхонаи марказии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ сатҳи сифати хизматрасони тиббӣ хуб ба роҳ монда шудааст. баробари бунёд ёфтани бинои нави беморхонаи марказӣ бо таҷҳизотҳои тиббии муосир таъмин шуд. мо кормандони тиббӣ водор мекунад ки мо хизматрасони тиббӣ ба аҳолӣ боз ҳам хубтар беҳтар намоем. бо назардошти муҳимияти масъалаи таъминоти муассисаҳои тандурустӣ бо мутахассисони болаёқат, айни ҳол дар мамлакат барномаи тайёр намудани кадрҳои тиббӣ барои давраи то соли 2003 ва нақшаи амалисозии барномаи мазкур бо муваффақият амалӣ гардида истодааст. дар ин муддат 192 нафар мутахассисони ватанӣ дар муассисаҳои таълимию илмии хориҷи кишвар барои гузаштани курсҳои омӯзишӣ ва базинаи аспирантура, докторантура, коромӯзӣ, гузаштани марҳилаи ординатураи клиникӣ аз ҳисоби стипендияи байналмилалии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дурахшандагон 22 нафар фаро гирифта шуданд. дар заминаи ин давоми солҳои 2024-2025 3 нафар кормандони ҷавони беморхонаи марказии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ ҷиҳати боз ҳам такмил бахшидани малакаи корӣ ба хориҷи кишвар фиристонида шуданд ки баъд аз хатми донишгоҳҳои байналмилалӣ дар беморхонаи мазкур бо дасту дили пок ва эҳсоси баланди масъулият ба сокинон хизмати тиббӣ мерасонанд. самандар шоев, мусои нурмуҳаммад, ноҳияи ҷалолиддини балхӣ, ахбор. дар заминаи татбиқи сиёсати созандаву бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баробари бунёду навсозии иншооти таъиноти гуногун, инчунин роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявию маҳаллидоштаи ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳияи Фархор таъмиру навсозӣ мегардад. ин ҳама ба истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ рӯй даст гирифта шуда. ҳоло кор дар ин самт бо ҳавсалаи тоза идома дорад. аз ҷараёни корҳои роҳсозӣ ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. раванди бесобиқаи корҳои роҳсозӣ дар ҷомати шаҳраку деҳоти ноҳияи Фархор, саҳми соҳибкорону шахсони эҳсонкор ва аҳолии заҳматпешаи ноҳия дар татбиқи босамари сиёсати созандаву бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рӯз аз рӯз бештар гардида истодааст. дар ин замина баробари бунёду навсозӣ ва ифтитоҳи иншооти таъиноти мухталиф ҳамзамон таъмиру навсозии роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта мароми тоза дорад. ин навбат сокинони бароманд ва соҳибкорони бонангу ори деҳаи Тоҷикистони ҷамоати деҳоти хуросони ноҳияи Фархор ба таъмиру навсозии роҳҳои деҳаи худ шурӯъ намуданд. масоҳати роҳи мунфаршавандаи ин масир 3,5 километрро дар бар гирифта корҳои сохтмонӣ бо ҷалби техникаҳои соҳавӣ ва қувваи дастии аҳолии ин росто ба роҳ монда шудааст. тадбири мазкур бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ сурат гирифта ҳадафи дастандаркорон саҳмгузорӣ дар рушду пешрафти як гӯшаи диёр ва истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ арзёбӣ мегардад.
طبق اطلاع جانبداری تشبثکاران از اقدامات سازنده حکومت مملکت خاص سیاست سازنده و دورندشانه پیشروی ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان پیش از همه به خاطر بهتر گردیدن وضع انفراستراکچور دهات، بهداشت وضع راه و نقلیات، فراهمسازی شرایط کار و زندگی ساکنان محل و در مجموع بهره تامین زندگی شایسته ساکنان نگرانیده شده است. با اطلاع مسئولان از 60 کیلومتر نقشه کارهای راهسازی ناحیه در سال 2025 تا امروز 44 کیلومتر راههای دارای اهمیت جمهوریوی و محلی تعمیر و نوسازی گردیده، حالا نیز کارها در این سمت به طور بی‌سابقه جریان دارد. طبق نقشه مسئولان مقامات اجرایی حکومت دولتی باید مرحله به مرحله در کوچه و محله های ناحیه انفراستراکچور لازمه تامین و هر یک گوشه آن آباد و زیبا کرده شود. با این در نظر داشت کارهای به نقشه گرفته شده موافق مقصد ادامه دارد. انور سیدعلی زاده، سعید حمیدی شریف، ناحیه فرخار، اخبار. در ناحیه بلجوان به رشد انفراستراکچور سطحی محل توجه مخصوص روانه شده است. در زمینه آمادگی‌ها با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی، تأمین رشد ساحه‌ها و فراهمسازی زندگی شایسته مردم در مرکز و جماعت‌های دهاتی دوردست ناحیه مرحله به مرحله انشاءات مختلف بنیاد و به استفاده داده می‌شود. این نوبت در دهه سیمچشمه بینای تالار نوبنیاد ورزشی از روی نمود گوشتین ملی گوشتینگیری افتتاح گردید. شرح بیشتر در تهیه خبرنگاران ما. با مناسبت استقبال سزاوار از جشن 35 سالگی استقلال دولتی در ناحیه بلجوان طبق نقشه چاره‌بینی‌های مشخص مقامات اجرایی حکومت دولتی تدبیرهای ضروری عملی گردیده آمادگی‌ها در این سمت وسعت می‌یابند. دوره به دوره با افتتاح انشاءات گوناگون تعیینات در ناحیه رشد ساحه‌ها تامین گردیده سطح نیکوحوالی ساکنان نیز به تدریج بهبود یافته ایستاده است. این نوبت در دایره عملی سازی اقدام‌های بنیادکارانه در دهه دوردست سیمچشمه جماعت دهات سفیدچشمه بینای نوبنیاد تالار ورزشی برای مشق و تمرین نورسان و جوانان از روی نمود گوشتین ملی گوشتینگیری مورد بهره برداری قرار داده شد. در رسم افتتاح نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی، مکتب ورزشی و دیگر مسئولان و ساکنان محلی اشتراک نمودند. تالار ورزشی در مرکز دهه با سهمگذاری‌های ساکنان وطندوست محلی در مساحت 110 متر مربع بنیاد شده برای اهالی دهه مخصوصا نورسان و جوانان دستاوردی مهم به حساب می‌رود. عین حال در تالار مذکور 65 نفر نورسان و جوانان دهه در سه گروه از روی نمود ورزش گوشتین ملی گوشتینگیری تمرین می‌کنند. ما مربی‌ها کوشش می‌کنیم که جوانان را برای اشتراک در مسابقه‌های جمهوری و بیرون از جمهوری آماده نماییم و پرچمبردار دولت ملت باشیم. در دهه مذکور با تشبث حکومت کشور و اقدام‌های سازنده مقامات اجرایی حکومت دولتی و سهمگذاری‌های ساکنان و صاحبکاران وطندوست انشاءات گوناگون از قبیل بینای تعلیمی نوی علاوگی در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 4، بینای کلوب فرهنگی دهاتی، بنگاه طبی و مرکزهای خدمت‌رسانی بنیاد و مورد استفاده بری قرار گرفتند که نشان از توجه دائمی حکومت مملکت بر رشد انفراستراکچور سطحی محل میباشد. اثنای برگزاری جمع آمد تنتنوی اشتراکداران دایر به تشبث و غمخوری‌های همیشگی رهبر دولت محترم امامعلی رحمان و دستاوردهای زمان استقلال و رشد به تدریج سطح اقتصادیات ناحیه با افتخار اظهار یادآوری نمودند. مؤسسه دولتی مکتب ورزشی ناحیه که حالا در آن 9 مربی فعالیت دارد از روی 7 نمود ورزش در 17 گروه نورسان و جوانان را به آموزش فرا گرفتند. دستپروران مؤسسه سال روان تا کنون از اشتراک در مسابقه‌های سطح ناحیه، ولایت و جمهوری مجموعاً به گرفتن 18 مدال از جمله 2 مدال طلا، 4 نقره و 12 برنجی مشرف گردیدند. اینچنین گفته شد که آینده نزدیک در مرکز دهه با سهم ساکنان و صاحبکاران بنیاد میدانچه ورزشی زمانوی و کودکستان نیز در نظر داشته شده است. در ادامه مربی تالار ورزشی و یک زمره فعالان و ساکنان برای سهم ارزنده گذاشتن در رشد سطحی محل با سپاسنامه قدردانی کرده شدند. همزمان بهر تامین فراغت و بالید خاطری اشتراکچیان در فرجام برنامه جالب فرهنگی هنرمندان بخش فرهنگی ناحیه پیشنهاد گردید. علیم ناصرزاده، خورشید نادرخان، ناحیه بلجوان، اخبار. در شهر پنجکین مجموعه نوی تجارت و فراغت مورد استفاده قرار گرفت. انشاءات مذکور با سهم صاحبکاران محلی بنیاد گردیده برای بیش از 15 نفر ساکنان جای کاری نو فراهم آورده است. گزارشی دلیری بازار.
дар доираи тадбирҳои созандагию бунёдкорӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Панҷакент раванди бунёду ифтитоҳи иншооти гуногун бо шиддат идома дорад. То имрӯз дар ҳудуди шаҳр ва ҷамоатҳои деҳот зиёда аз 800 иншооти таъиноти гуногун мавриди истифода қарор гирифта ба рушди иқтисодию иҷтимоии минтақа такони нав бахшида истодааст. дар ҳамин замина дар хиёбони марказии рӯдакии шаҳри Панҷакент маҷмӯаи нави тиҷоратӣ ва фароғат ба истифода дода шуд. иншооти муосир нахустин мизоҷону харидоронро пазироӣ кард. маҷмӯа аз ду қисмат иборат буда бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр аз ҷониби соҳибкорони фаъол Эраҷ Ниёзов ва Хушбахт Бобомуродов бунёд гардидааст. масоҳати умумии маҷмӯа беш аз 1300 метри мураббаъро ташкил дода дар он 15 ҷойи нави корӣ таъсис ёфтааст. бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мо тасмим гирифтем ки як гӯшаи диёрро обод карда, як гӯшаи ватанро обод карда ба 20 нафар ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин карда супоридем ва ният дорем ки дар дигар корҳои ободонӣ саҳми худро гузорем. дар дохили маҷмӯа ба харидорон ва мизоҷон имконияти фаровон пешниҳод мешавад. аз ҷумла дар гӯшаҳои гуногуни он якчанд намуди яхмос, қаҳва, шириниҳои гуногун инчунин маҳсулоти саноатӣ ба фурӯш гузошта шудааст. махсусан маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ аз қабили гӯштӣ ва ширию қанодӣ, инчунин гулмоҳии зинда, пойафзол, либоси занона, камераҳои назоратӣ ва батареяҳои офтобӣ низ ба мардум дастрас мебошанд. барои фароҳам овардани фазои дилписанд саҳни маҷмӯа бо сафолак рӯйпӯш шуда фавораи зебо ва дарахтони ҳамешасабз шинонида шудааст. гулҳои рангоранг ва мизу курсиҳои зебо ба ҷои истироҳати сокинон ва меҳмонон рӯҳияи идона мебахшанд. дар канори ин маҷмӯа соҳибкор ва ҳунарманд Мавзуна Абдурахмонова толори арӯсӣ ва маркази ороишии занонро таъсис додааст. ин иқдом имконият медиҳад ки шаҳрвандон хизматрасониҳои гуногунро дар як ҷо пайдо намуда ҳам харидорӣ ва ҳам фароғат кунанд. бо бунёди чунин иншооти замонавӣ на танҳо симои шаҳр зеботар мегардад, балки барои рушди соҳибкорӣ ва фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ низ мусоидат мекунад. сокинони Панҷакент аз ба истифода додани маҷмӯаи мазкур изҳори хушнудӣ намуда чунин иқдомҳоро қадами муҳиму созанда дар рушди ободии диёр арзёбӣ мекунанд. Талери Бозор, Шоҳусайн Солиев, шаҳри Панҷакент, Ахбор. бо мақсади сазовор истиқбол гирифтан аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ корҳои созандагӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон вусъат дорад. дар ин замина дар маркази шаҳри Хорух корҳои таъмирӣ дар пули мошингузар идома дорад. аз ҷараёни корҳои таъмирию азнавсозӣ дар ин иншоот Моҳираи Тоҳир гузориш медиҳад. имрӯзҳо аз болои рудхонаи ғун дар маркази вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон авпул арзӣ вуҷуд намуда ду соҳили шаҳрро пайванд менамоянд. яке аз кӯҳнатарин пулҳо пули марказӣ мебошад ки анӯз солҳои 60-уми қарни 20 бунёд ёфта дар пешбурди интиқоли молу коло ва дигар анҷомоти хоҷагии вилоят нақши созгор дорад. дарозии пул 91 метрро дар бар гирифта бо гузашта аз он панҷараҳои муҳофизатии ҳарду тарафи иншоот ниёз ба таъмиру азнавсозиро пайдо намуданд. дар баробари дигар корҳои созандагӣ ҷиҳати арзанда истиқбол гирифтан аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар асоси нақшаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва ҳамкорӣ бо ширкати чинӣ China Road Bridge Corporation давоми чанд рӯз аст ки корҳои таъмириву азнавсозии пул оғоз гардиданд. аллакай тарафи чапи пул аз панҷараҳои муҳофизатии кӯҳна озод карда шуда панҷараҳои нав бо баландии 1 метру 10 сантиметр ба мавзеи сохтмон оварда шуданд. ҳоли ҳозир дар ин ҷо 8 нафар кормандони корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзиливу коммуналии шаҳри Хорух пулро ҷиҳати пешбурди корҳои кафшерӣ омода намуда истоданд. қобили қайд аст ки панҷараҳои нав дар худи хоҷагии манзилии коммуналӣ бо сифати баланд омода карда мешаванд. аз рӯи нақша ва чорабиноии мақомоти иҷроиякуни давлатии шаҳри Хорух дар кӯпруки асосӣ ки соли 60 сохта шуд ва бо панҷараҳои кӯна буданд ва мо ҳозир кормандони хоҷагии манзилии коммуналӣ таслим гирифтем ки ин панҷарабандиро аз нав кунем ва ин панҷарабандӣ дар корхона бо устоҳои корхона тайёр шуда ва рӯзҳои наздик ин панҷарабандиро аз нав барқарор мекунем. бо анҷоми корҳои таъмириву азнавсозӣ бешак тарҳи пули марказии шаҳри Хорух симои дигар гирифта бо васлу насби воситаҳои ороишиву равшандиҳанда он ба яке аз иншоотҳои зеботарини шаҳри Хорух мубаддал хоҳад гардид. Моҳираи Тоҳир, Муборакшоҳи Рустам, шаҳри Хорух, Ахбор.
дар ноҳияи Лаш таъмиру азнавсозии канали пиёзӣ оғоз гардид ки бо анҷоми корҳои пешбинишуда таъминоти оби полезии 900 гектар заминҳои кишоварзӣ бахусус картошка боз ҳам беҳтар мегардад. гузориши Дигули Маҳмуд идомабахши ҳамин мавзӯст. дар партави дастур ва ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, агентии беҳдошти замин ва обёрӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд лоиҳаи азнавсозии канали пиёзиро пешбинӣ шудааст, ки корҳои сохтмонӣ тибқи нақша дар сарбанди асосӣ оғоз гардид. пудрачии сохтмон ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди соҳилсоз ба шумор рафта, корҳои азнавсозӣ аз рӯи лоиҳа амалӣ шуда истодааст. имсол аз ҳамин канали пиёзӣ дар як сония 1 куб об ба аҳолӣ расонида мешавад, ки агар дар дастгирии ба анҷом расидани ҳамин корҳои сохтмонӣ миқдори об ба 1.3 метр куб дар як сония зиёд карда мешавад. масофаи канали пиёзӣ 16 километрро ташкил намуда, ҳамасола бар асари фаромадани тарма сарбанди иншоот пурра харобу валангор мегардад. аз ҷумла соли ҷорӣ аз қисмати болои канал тарма фаромада сарбанди иншооти обрасониро хароб карда буд, ки коргарон онро дар муҳлати кӯтоҳ барқарор карданд, то дар мавсими обёрӣ ягон мушкилот эҷод нашавад. дар муддати 2 соли охир қисматҳои харобшудаи сарбанди асосӣ муваққатан барқарор шуда буд, зеро дар мавсими тобистон зарурати беш аз 7 миллион метри куб об барои таъмини майдонҳои картошказор лозим аст, то деҳқонон аз заминҳои дар ихтиёрашон буда ҳосили фаровони картошка рӯёнанд. дар масири канали пиёзӣ бештари маҳалҳо об тариқи қубурҳои оҳанин аз як соҳили дарё ба дигар соҳил гузаронида шудааст, то аз фаромадани селу тарма пешгирӣ карда шавад. дар раванди амалӣ шудани лоиҳа тамоми инфрасохтори зарурӣ барои зиёд кардани ғунҷоиши оби канал ба сомон расонида мешавад, то эҳтиёҷоти заминҳои картошказор бо оби полезӣ таъмин карда шаванд. канали пиёзӣ асосан солҳои 1960 қарни гузашта тариқи ҳашар бунёд карданд. бо гузашти солҳо шурӯъ аз сарбанди канал тамоми қисматҳои харобгардидаи он пурра таъмиру азнавсозӣ гардида, бадин васила мушкилоти нарасидани оби полезӣ бартараф мегардад. амалӣ шудани барномаи таъмиру азнавсозии канали пиёзӣ барои зиёд намудани майдони кишту истеҳсоли картошка мусоидат намуда, ин раванд дар таъмини бозорҳои кишварамон бо маҳсулоти хусифати маҳаллӣ нақши арзанда мегузоранд. идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Лахш. дар вилояти Суғ даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ҷамъбаст гардид. дар ин давр 1439 иштирокчӣ аз шаҳру ноҳияҳои вилоят аз рӯи 8 номинатсия маҳорату дониши хешро нишон дода ғолибон ба даври ҷумҳуриявӣ рохат гирифтанд. гузориш дар ин хусус. дар вилояти Суғ даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ҷамъбаст гардид ва дар давоми 4 рӯз ғолибони даври шаҳриву ноҳиявӣ, хонандагон, донишҷӯён, омӯзгорон, кормандони касбу кори гуногун бо нишон додани донишу маҳорат, малака, истеъдод, ихтирои навоварӣ кӯшиш намуданд, ки ба даври ҷумҳуриявӣ рохат гиранд. озмуни мазкур аҳамияти илмӣ маърифатӣ дошта ва рушди тафаккури техникӣ, васеъ намудани ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо намудан ба техникаву технология, ихтироъкорӣ ва навоварӣ, пайвасти илм бо истеҳсолот, ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ, инчунин дарёфти истеъдодҳои нав мусоидат карда ва таъкиди омӯзгорон, аҳли ҷомеа, натиҷаҳои он дар иштироки шумори зиёди довталабон, пешниҳоди намунаи корҳои эҷодию навоварӣ, ихтироъкорӣ, ҳалли масъалаҳои мураккаб зоҳир мегардад. он масъалаҳое ки аз номинатсияи математика, аз номинатсияи физика ва номинатсияи химия, биология ва масъалаҳое ки интихоб мегарданд, ҳайати ҳакимон кӯшиш ба хаҷ дода истоданд, ки масъалаҳо бояд ба амалия алоқаманд бошад ва дар истеҳсолот истифода бурда шавад. озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон роҳандозӣ гардида, имсол дар вилояти Суғ дар даври аввал 69 000 нафар,
даври дуюм 10611 нафар ширкат карда ба даври сеюм 1439 нафар рохат гирифтанд. дар толор ҳуҷраҳои алоҳидаи китобхонаи ба номи Тошхуҷа Асирии шаҳри Хуҷанд озмун аз рӯи 8 номинатсия мувофиқ ба тартиб талаботи озмун сурат гирифт. довталабон бо омодагӣ майлу рағбати зиёд дар он фаъолона ширкат варзиданд. аллакай ҷойҳо муайян шуд, аз рӯи 8 номинатсия баргузор гардид ва чеҳраҳои илмӣ ва беҳтарин хонандагон ба даври ҷумҳурӣ интихоб гардиданд ва умед аст ки дар даври ҷумҳурӣ низ сазовори ҷойҳои намоён ва ифтихориро ишғол менамоянд. аз шумораи умумии хонандагон 156 нафар ба даври ҷумҳуравӣ рохат гирифтанд ки ин аз рӯи 8 номинатсия ва дар се зина мебошад. раванди баргузории озмун бо назорат ва ширкати намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати маориф, масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд сурат гирифта, дар даври ҷамъбастӣ таъкид гардид ки роҳандозӣ гардидани озмуни мазкур таваҷҷӯҳи наврасону ҷавонони мамлакат ва омӯзгорону волидайнро ба омӯзишу омӯзонидан, ҳарчи бештар фаро гирифтани илмҳои риёзиву дақиқ, табиӣ, зеҳни сунъӣ ҷалб намуд. ва ин тадбир баҳри дарёфти чеҳраҳои нав дар арсаи илму маориф ва навовариву ихтироъкорӣ мусоида намуд. аз рӯи 8 номинатсияи муайяншуда аз шумори 1439 нафар ширкаткунандагон 156 нафар довталабон аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ба даври ҷумҳуриявии озмуни илм-фуруғи маърифат роҳхат гирифтанд. маҳмуд аҳмадзода, Дилшод Юсуфӣ, вилояти Суғд, ахбор. дар ноҳияи рӯдакӣ ба ҳар хонадони сокинон шоҳномаи асари безаволи Абулқосим Фирдавсӣ тақдим карда шуд. дастрасии китоби мазкур имконият медиҳад ки аҳли ҷомеа ҷиҳати иштирок дар озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ ки бори аввал соли 2026 доир мегардад роҳ ёбанд. гузориш дар ин хусус. дар доираи тадбирҳои муҳими фарҳангию маърифатии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо ибтикори бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тақсими шоҳномаи ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ дар ноҳияи рӯдакӣ оғоз гардид. ин иқдоми фарҳангпарварона ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардида, ҳадафи асосии он тавре ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, эҳёи ҳофизаи таърихӣ, густариши худшиносиву худогоҳии миллӣ ва таҳкими ҳисси ватандӯстиву ватанпарастии мардум бахусус наврасону ҷавонон мебошад. ман хонандаи синфи 11-и гимназияи тоҷики русӣ ба номи Александр Сергеевич Пушкин ва ҳамчунин иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи супайдонои китоб аст мебошам. ман сараввал миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам ки барои мо ҷавонон чунин озмунҳо ва чунин шароити замонавиро фароҳам овардааст ки мо метавонем бе ягон монеа дар ин озмунҳо иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гардем. бар асоси нақшаи пешбинишуда ба 63 000 хонаводаи сокинони ноҳияи рӯдакӣ 2 ҷилд китоби шоҳнома ки бо сифати баланд ва дар сатҳи нашри муосир аз ҷониби нашриёти ватанӣ ба таб расидааст тақдим карда мешавад. тақсими ин асари арзишманд ба аҳолӣ ҳамчун намунаи олии ғамхории роҳбарияти давлату ҳукумат нисбат ба эҳёи фарҳанги миллӣ ва арҷгузорӣ ба мероси бузурги ниёгон арзёбӣ мегардад. қобили зикр аст ки шоҳнома яке аз муҳимтарин ёдгориҳои адабиёти классикии форсии тоҷикӣ буда дар тӯли ҳазорсолаҳо ҳамчун рамзи ифтихори миллӣ, ҳуввияти таърихӣ ва иродаи матини мардум хизмат кардааст. ҳар касе ки шоҳномахонӣ кунад, агар зан буд, қаҳрамонӣ кунад. имрӯз дар шаҳри Душанбе даври ҷумҳуриявии озмуни мураббии соли Тоҷикистон 2025 оғоз гардид. озмун 3 рӯз идома ёфта беҳтаринҳо қадрдонӣ карда мешаванд. гузориш дар ин хусус. дар муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 59 ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе даври ҷумҳуриявии озмуни мураббии соли Тоҷикистон 2025 оғоз гардид. дар ифтитоҳи озмун намояндагони вазорати маориф ва илм, ҳайати доварон, намояндагони муассисаҳои таълимии томактабии кишвар,
иштирок намуданд. таъкид гардид ки рушди устувори соҳаи маориф махсусан зинаи таҳсилоти томактабӣ ҳамчун пояи муҳими ташаккули тафаккури илмӣ ва ҷаҳонбинии кӯдакон дар меҳвари сиёсати иҷтимоии давлат қарор дорад. дар партави сиёсати хиратмандонаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дастгирии пайваста ва рӯзафзуни соҳаи маориф аз ҷумла таваҷҷӯҳи хос ба кормандони муассисаҳои томактабӣ ба монанди афзоиши музди меҳнат, фароҳам овардани шароити кору зиндагӣ, таҳияи барномаҳои иловагӣ барои такмили ихтисос ва роҳандозии озмунҳои ҷумҳуриявӣ аз дастовардҳои муҳимтарини сиёсати маорифпарваронаи давлату ҳукумат ба шумор меравад. иброз гардид ки баргузории ин гуна озмунҳо на танҳо воситаи ҳавасмандгардонӣ ва қадрдонии заҳмати мураббиён аст, балки заминаи воқеии рушди малакаи эҷодӣ, ташаккули тафаккури навовар ва мубодилаи таҷрибаи муфид дар сатҳи миллӣ мебошад. озмун 3 рӯз идома ёфта дар Фарҷом ғолибон бо унвони ифтихории мураббии соли Тоҷикистон 2025 мукофотҳо, тӯҳфаҳои хотиравӣ ва ифтихорномаҳо сарфароз гардонида мешаванд. баргузории озмуни мазкур дар заминаи сиёсати устувори давлат оид ба такмили низоми таҳсилоти томактабӣ ва боло бурдани нуфузи мураббӣ дар ҷомеа сурат гирифта, дар он мураббиёни беҳтарин аз шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, ноҳияҳои тобеи Ҷумҳурӣ ва шаҳри Душанбе иштирок мекунанд. ҷиҳати дар сатҳи баланд роҳандозӣ намудани даъвати навбатии шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ ва баррасии як қатор масъалаҳои дигар дар прокуратураи ҳарбии гарнизони Душанбе ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва идоракунии ҳарбии гарнизони Душанбе доир гардид. тафсилоти бештар дар гузориши навбатӣ. дар прокуратураи ҳарбии гарнизони Душанбе ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва идоракунии ҳарбии гарнизони Душанбе баргузор гардида. дар он натиҷаи санҷиши ҳолати риоя ва иҷрои талаботи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ, фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқаррар гардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1998-2007 ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ ва қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тартиби адои хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои даъвати сафарбарӣ, дар кори комиссияҳои даъват, комиссариятҳои ҳарбӣ ва дигар мақомоти ваколатдор дар давати баҳории соли 2025 кор бо захираҳои даватӣ. инчунин чорабиниҳои омодагии муташаккилона ҷиҳати гузаронидани даъвати тирамоҳии шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. дар маҷлиси шӯро масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, ноҳияҳои он ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, комиссариятҳои ҳарбии шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, намояндагони мақомоти корҳои дохилӣ, тандурустӣ ва дигар мақомоти ваколатдор иштирок карданд. масъулин муаззаф гардиданд ки ҷиҳати дар сатҳи баланд ва бо сифат гузаронидани маъракаи даъвати тирамоҳии шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ омодагии ҷиддӣ гирифта, зимни даъвати шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ иҷрои дахтдори талаботи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбиро таъмин намоянд. мубориза бар зидди коррупсия дар сиёсати давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз масъалаҳои асосӣ буда муқовимат ва пешгирии омилҳои ба он мусоидаткунанда сол ба сол ҷиддитар мешавад. имрӯз дар шаҳри Душанбе таҳти унвони муқовимат бо коррупсия омили рушди соҳаи энергетика конференсияи ҷумҳуриявӣ баргузор гардид. гузориши ҳамкорони мо. коррупсия яке аз зуҳуроти номатлуби иҷтимоӣ буда муқовимат бар зидди он рисолати ҳар шаҳрванди ҷумҳурӣ дониста мешавад. бо ибтикори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамъияти саҳомии кушодаи барқи тоҷик дар мавзӯи муқовимат ба коррупсия омили рушди соҳаи энергетика конфронси ҷумҳуриявӣ доир гардид.
дар вохӯрӣ масъулини вазорати энергетика ва захираҳои об доир ба мавзӯи муқоимат бо коррупсия дар соҳаи энергетика ибрози назар намуд. намояндаи агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муқоимат ва коррупсия мушкилот ва роҳҳои ҳалли он суханронӣ намуд. иштирокчиён вобаста ба мавзӯъҳои мубориза бо омилҳои коррупсионӣ, қадами устувор ба сӯи истиқлолияти энергетикӣ, коррупсия омили номатлуб, нақши интиқоли барқ дар муқоимат бо коррупсия, пешгирии коррупсия дар низоми тақсимоти барқ маърузаҳо намуданд. баргузор намудани чорабинии мазкур пеш аз ҳама таҳкими арзишҳои зидди коррупсионӣ, пешгирии судиршавӣ хукуқвайронкунии коррупсионӣ дар соҳа, тақвият бахшидани низоми электронии пардохти ҳаққи хизматрасониҳои давлатӣ, инчунин бартараф намудани сабабу шароитҳои ба коррупсия мусоидаткунанда дар соҳа маҳсуб меёбад. ин қабили чорабиниҳо барои таҳкими арзишҳои зидди коррупсионӣ, бартараф намудани сабабу шароитҳои ба коррупсия мусоидаткунанда, пешгирии талафот ва дуздии қувваи барқ, инчунин баланд бардоштани маданияти ҳуқуқии иштирокчиён ва ин васила дар амалӣ намудани ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат, яъне таъмини истиқлолияти энергетикӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. муқоимат ба коррупсия ва коҳиш додани сатҳи он аз бисёр омилҳо ба монанди дастҷамъӣ, ҳамдигарфаҳмӣ, савияи баланди донишу маърифати ҳуқуқӣ ва фаъолнокии ҳар фарди ҷомеа дар муносибати оштинопазир бо ин зуҳурот вобаста аст. барои ноил шудан ба натиҷаҳои назаррас дар самти муқоимат ба коррупсия бояд тамоми қишрҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ дар якҷоягӣ бо истифода аз маҷмӯи воситаи усулҳои муосир фаъолият баранд. аз 1 октябри соли ҷорӣ ба расмият дарории молу воситаҳои нақлиёти воридотӣ ва содиротӣ тавассути низоми иттилоотии мақомоти гумруки ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи стандарти ҷаҳонӣ сурат мегирад. шарҳи Фақриддини Муҳаммад Юсуф. равандҳо ва таҳаввулоти нав, стандартҳои муосири замони соҳиби истиқлолӣ талаботи рӯзафзун аст. низоми самаранок ва судбахш ҳамакнун дар доираи иҷрои талаботи барнома ва стратегияҳои давлатӣ дар самти рақамикунии бахшҳои иқтисоди миллӣ ва мутобиқгардонии расмиёти гумрукӣ ба стандартҳои байналмилалӣ, хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба иттилои иштирокчиёни фаъолияти иқтисодии хориҷӣ мерасонад, ки шурӯъ аз 1 октябри соли ҷорӣ ба расмиятдарории молу воситаҳои нақлиёти воридотӣ ва содиротӣ тавассути низоми иттилоотии мақомоти гумруки ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне асикудаи ҷаҳонӣ ба роҳ монда мешавад. тадбири навбатӣ дар самти баландбардоштани сатҳу сифати фаъолият ва имконоти техникӣ. системаи асикуда бо дар назардошти имконоти технологияи рақамӣ чун тарҳи навтарин низом ва услуби корро самаранок мегардонад. дар ин самт аллакай аз ҷониби хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон заминаи моддиву техникӣ муҳайё гардида ҳамкориҳо бо шарикон густурда ба роҳ монда шудааст. рушди технологияи муосир ва хизматрасониҳои замонавии электронӣ тақозои замон буда дар кишвари мо низ баҳри дастрасии фарроғ ба имкониятҳо роҳандозӣ мешавад, аз ҷумла дар соҳаи гумрук. ҷумҳурии Тоҷикистон кишвари мо бо пешоҳангӣ аллакай шинохта шудааст. дар раванди ҷаҳонишавӣ имрӯз Тоҷикистон низ дастовардҳои хос дошта бо дар назардошти рушди устувори иқтисодиву иҷтимоӣ, аз ҷумла муҳайё сохтани имконоти бозҳам бештару хубтари хизматрасониҳо тадбирҳои муҳассир роҳандозӣ мекарданд. масалан, ҳадафҳо дар самти татбиқи ҳукумати электронӣ. ин тасмим бо мақсади мукаммалгардонии кору хизматрасониҳо пеш гирифта шуда дар як вақт бо таъмини суръат ва сифати иҷрои амалҳои заруриро таъмин менамояд, ки вақт ва ҳам хароҷотро коҳиш хоҳад дод. дар ин робита ҷиҳати муносибгардонии назорати гумрукӣ ва суръат бахшидан бар равандҳои ба расмиятдарории гумрукӣ дар гузаргоҳҳои сарҳади давлатӣ аз молворидкунандагон дар шакли электронӣ тавассути низоми иттилоотии мазкур манзур намудани маълумоти пешакӣ дар бораи молу воситаҳои нақлиёти воридотӣ на дертар аз 2 соат қабл аз расидани онҳо ба сарҳади гумрукӣ талаб карда мешавад. гузариш ба истифодабарии низоми иттилоотии асикудаи ҷаҳонӣ, ки аксари қисматҳои он ба таври худкор ва бо истифода аз унсурҳои зеҳни сунъӣ амалӣ мегарданд, ба расмиятдарории гумрукии молу воситаҳои нақлиёт таҳти ҳамаи расмиёт ва низомҳои гумрукӣ фаро гирифта шуда. ба соддагардонӣ ва шаффофияти расмиёти гумрукӣ, тақвияти назорати гумрукӣ ва беҳтар намудани сатҳу сифати ҷамъоварии пардохтҳои гумрукӣ ба буҷети давлатӣ мусоидат мекунад, ки як марҳилаи муҳим дар самти рақамикунонии равандҳои гумрукӣ ва густариши ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ ба ҳисоб меравад.
متخصصان ریاست агентии назорати давлатии энергетикӣ дар шаҳру ноҳияҳои тобаи ҷумҳурӣ ҷиҳати кам намудани талафоти нерӯи барқ ва пешгирӣ аз ғайриқонунӣ истифода бурдани нерӯи барқ ба сокинону соҳибкорон корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронидаанд. гузориш дар ин хусус. ин навбат мутахассисони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ дар шаҳру ноҳияҳои тобаи ҷумҳурӣ дар шаҳри Турсунзода чанд ҳолати риоя нагардидани қоидаҳои истифодаи барқ мутобиқ набудан ба шартҳои техникӣ ва беиҷозатномаи ташкилоти соҳавӣ бунёд намудани биноҳои баландошунаро муайян ва нисбат ба соҳибкорон протоколҳои маъмурӣ тартиб доданд. Ба дигар соҳибкорон барои роҳ надодан ба чунин камбудиҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуд. Кам намудани талафоти нерӯи барқ ва фаъолияти мунтазами дастгоҳу таҷҳизоти системаи энергетикӣ, иваз намудани таҷҳизотҳои кӯҳнаву фарсуда ба таҷҳизоти нав, симчӯбҳои фарсудаи чӯбин ба симчӯбҳои оҳану бетонӣ, риояи қоидаҳо ҳангоми кашидани ноқилҳо, таъмир ва иваз намудани трансформаторҳои тавонояшон паст ба баланд ва дар ҷойҳои муайяншуда гузоштани онҳо низ аз ҷониби масъулин фаҳмонида шуд. мо мутахассисони раёсати агентии назорати давлатии энергетика дар шаҳри ноҳияи тобаи ҷумҳур ҳама рӯза корҳои фаҳмондадии оиди сарфакорона ва самаранок истифода бурдани нерӯи барқ дар байни муштариён гузаронида истодаем. Инчунин ҳолатҳои ғайриқонунии истифода бурдани қувваи барқ ошкор намуда нисбати вайронкунандагони қоида протоколҳои ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ тартиб дода истодаем. به تلفات انتقال دادن برق استحصال شده و ثمراناک استفاده بردن آن باعث می‌گردد که اهالی در همه فصل سال با قوه برق تامین باشد و حالت‌های تلفات نیروی برق به مراتب کاهش یابد. با مشتریان نصب تجهیزات کم مصرف برقی، دست کشیدن از مصرف بیهوده برق و نظارت پیوسته تجهیزات برقی را که از چند جانب منفعت آور است فهمانیدند. از طرف متخصصان ریاست اگنتی نظارت دولتی انرژتیکی در شهر و ناحیه‌های تابع جمهوری کارهای پروفیلاکتیکی فرماندهی جهت استفاده عاقلانه و ثمراناک قوای برق، پیشگیری نمودن صرفه زیادی بیهوده و بی‌موقع، استفاده ثمراناک برق در منزل‌های استقامتی و محله‌های اهالینشین و کارخانه و اداره‌ها براه مانده شده است. متخصصان ریاست تدبیرهای مهم را عملی نموده با ساکنان جهت صرفه‌کاری در استفاده نیروی برق و راه ندادن با استفاده غیرقانونی آن کارهای فرماندهی را ادامه می‌دهند. бинандаҳои гиромӣ ин буд нашри муфассали барномаи тиловати ахбор. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.